мақомот белохира барои музокирот бо намояндагони эътирозгарони хорух розӣ шуд. дар ин бора дар фейсбук музаффар имомдод як фаъоли шинохтаи зодаи бадахшон хабар дод. ӯ менависад белохира аз хорух хабарҳои хуб расиданд. мақомот барои музокирот бо гурӯҳи кории иборат аз 40 нафар аз тарафи эътирозгарон розӣ шудааст. ҳеҷ гоҳ набояд бо мардум бо забони зурӣ ва таҳдид ҳарф зад. мардум интизори адолат аст. музаффар имомдод таъкид кардааст ки ваҳдат ва эҳтиёт мо ва кишвари моро ба ҳам қавитар мекунад, хусусан дар шароите ки дар атрофи мо ҳама нооромист. вале агар мақомоти қудратӣ ба худ ҳамчунон берун рафтан аз ҳадди қонун ва конститутсияро иҷозат бидиҳанд, оромӣ ба даст намеояд. хабари розигии ҳукумат ба музокирот бо гурӯҳи корӣ иборат аз 40 намояндаи эътирозгарон то ҳол расман аз ҷониби мақомот тасдиқ нашудааст. вале дар сурати тасдиқаш ин метавонад ба маъное бошад ки пойфишории ҷиноҳҳои ясрибҳо ба ҳалли ба зурии буҳрони хорух аз ҷониби раҳбарони аввали кишвар пазируфта нашуд ва акнун тарафдорони ҳалли масъала бо роҳҳои осоиштаи дипломатӣ ба мадди аввал мебароянд. хабари эҳтимоли оғози музокирот бо эътирозгарон дар рӯзе омад ки дар хорух бори дигар дилбаронӣ шуд. ёдовар мешавем, эътирозҳо дар хорух рӯзи 25 ноябр дар пайи кушта шудани ду сокини деҳаи тавдеми ноҳияи Рошқалъ аз ҷониби мақомот оғоз ёфт. эътирозгарон ҷасадҳои кафанпеш дар даст дар кӯчаҳои хорух раҳпаймоӣ карданд ва сипас дар майдони назди бинои ҳукумати вилоят ҷамъ шуда ҷасадҳоро дар рӯи минбар гузоштанд ва ба ҷавобгарӣ кашидани омилони марги Гулбидин Зиёбеков ва Тӯтишоҳ Амиршоевро талаб карданд.